ассалому алейкум дӯстони азиз, хонаи фурӯши имрӯзамон дар графзавод поёни Корвонда ҷойгир мебошад. Аз ин тараф бозори Корвон, аз ин тараф бошад пости Чимтепа. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. Бисёри баъд гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем, инҷо бозорчаи графзавод, маркази савдои ҳаёти нав ва рост меравем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, ҳам мараҳо то хонаи асфальткардагӣ ва марҳамат худи бинои истиқоматӣ. Аз 6 ошёна иборат мебошад. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар якум ошёнаш ҷойгир аст. Ворид мешавем. Марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ як хонага мебошад бо масоҳати 32 метри квадратӣ дар якум ошёнаи бинои новостройка. Худи бино аз 6 ошёна иборат мебошад. хона бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем. Инҷо даромадгоҳи хона, ҳоҷатхонаву ҳаммом, ҳуҷраи истиқоматӣ ва ошхона. Аз ҳоҷатхонаву ҳаммом шурӯъ мекунем. хона бо барқ ва об таъмин мебошад ва дар наздикиаш ҳама чизҳои даркорӣ қарор дорад, аз ҷумла мактаб, масҷид, бозорча ва ғайра. Нархи хона бошад 310 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 927 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.